Салом алейкум дӯстон, хушомадед ба сомонаи мо Хатрони музик. Ман бо шумо ҳастам чун ҳамешагӣ Шарифҷон дар соли 2025. Ба шумо тарзи установка кардани ритмҳои тоҷикиро дар орги 2021, яъне ки ямахай универсалне дар лабои телефони Android мешавад. Ба шумо мефаҳмонам чӣ қадамиро установка кунем. Хоб, сараввал кадом ида ки ман партофтагим Telegram қати, Telegram медроем. Хоб, фарз кунед Telegram. Кадом ида партофтане ямахай орги 2021 якм. Боша меҷиқем скачат мешава. Баъди скачат шид бучид. Як бор дига меҷиқем установка мешава. Хоб, димгиш ритмоша. Ритмоша болош як бор меҷиқем скачат мешава. Баъди скачат кан дига установка намешава. хоб, се нуқтаро меҷиқем сохраним в загрузки. Ира сохраним мекунем ки телефони шумо нобуд нашавад, телефони шумо паст яъни беста. хоб, ҳарди кора кардем. Пулни аҷа меброем. хоб, дурни ямаха медроем. Ӯз ямахаро пул ниёз. Удалит кунем аз сар установка кунем ки шумо бифаҳмед чӣ кор кардан кора. Бо шумо итарӣ накунед, чизе ма ки ҳастем, фақат шумо прямо аз Telegram ки биромаден, ана ки болош як бор биҷиқен, тамом. Дурни ямаха медроя, чӣ хеле ки якм бор шумо установка мекунед, анам хел медроя. хоб, якм бор дам хел мепурса, окейро меҷиқем. ҳамеша бо диққат нигоҳ кунед ки разрешит памяти телефона мепурса, ҳатман бояд ира разрешит биде ки папкора намеёва. Разрешит. Каме загрузка мерава, памяти телефони моро мекова, папкои дар кора худаш меёва. хоб, якм чӣ кор мекунем? Барои ритма добавит кан, ана ми сета медроем. На сета. хоб. И болои боло папкаи сафедаш боша, памяти телефона иш флеш карта, ҳам памяти телефон дар медроем. хоб, ишам памяти телефони боло дар папка, не стрека дора ку, як бор меҷиқем назад шад. Назад меброем, поён омадан мегирем каме. хоб, папкаи довланд. Папкаи довланд ҳам папкае ки чизе интернет скачат кардем, ҳаминҷа медроям. хоб, нигоҳ даред папкаи имо қад парафтам агар имо медроем, Telegram қад парафта бошам, Telegram медроем. хоб, ҳамон файле ки скачат кардем дар уҷа, оз бояд бургай шумо метавон. ана ин файла хоб. Диденаш ина скачат ки кардем, ин баъд сохранит кардан, ҳаминҷа меброя. хоб, ана ин файли сафед. Дигар ҳеҷ кор намекунем, болош ҳам як бор меҷиқӣ, тамом. Қадар загрузка мера, уҷа добавит мешава. хоб, добавит чит, нигоҳ кун. Ина боло да байни экрана 6 каргай. Болош як бор меҷиқӣ, на. хоб, ритмо меброя, ритмои тоҷикӣ на. Зарб, офар, бандари, бадахшони, лездинкаш, чапзарб, ина хай бо бисёр ҳаста, масалан ками камаш омадам, шуморо ишон медам. хоб, боз яча мемонем. хоб, овози клавишҳоро чуалиш мекунем. овози клавишҳоро аними му сеттинг. поёмдаги кабуда медроем. хоб, овози брас, тор, аккордеон, хайна ача мемонем. хоб, ози микрофони телефони ман гироне, барои ҳамун садо метавад. хеле шахтон ба назар бигирем. хоб, як чизи асосиро ба шумо мефаҳмонам. анами клавишҳо беҳад майда, неудобна барои навохтан. ҳо ана бари боло бари кнопкаи сеттинга меҷиқӣ. як бор дига ноз меҷиқам. сеттинга меҷиқӣ. ана соати клавишак да медрой. хоб, ана октава 14 октава мондагӣ мегирем. камтараш мемонем. кадом да чӣ хеле муваққила, анам да монам, ман 10 да мемонамаш. нигоҳ. клавишҳо кандак калонтар мешава. барои навохтан удобнее. хоб, кадом чиз дар кор боша, хай бо дарши бинависа, ҳамаша мефаҳмонем. ин тарафи дасти чап даги, не тотиякҳо, овози чира паст буланд мекунам. нигоҳ, пастш мекунам. хоб, ин дигариш овози клавиша. хоб, лучи ёрам мобайн дар ҳар чамони хубтара.
иш боша. хайра ба лавзи худмон беинтер мегам. хуб, боқӣ дар панои худо бошед. Чӣ саволе боша ҳатман дар ватсап мо ё телеграми мо бинависед.